Салом алейкум тамошобинони гиромӣ. Хушомад ба канали ман. Номан Зоир аст. Ина барфи якум ҳам зад. О бисмиллоҳ. Ҳама каса хубен тенҷе. Ҳай ҳазор ама барои дастгиритон. Ина барф ҳам зад. Ман я табонаи барфи ҳаст ёмка кунем. Имрӯз сегодня 20 да? 20 сентября. Да. Нигоҳ кун ямалда барф зад. Ҳозир мо қайсбор чикор мекунем? Ҳозир қати шумо як подписчик нависа ки акай Зоир аму траншея канди якунҷо канди кабел боша чӣ хел мекунед? Ҳозир ама шумо нишон медиҳам. Шумо аванс қати лак ҳамонед дарси тамошо мекунед. Чоя дам ка. Погнали. Нигоҳ куда бародар вақте ту омади алиҷан объект омади мисол бигем объект омади чикор кунӣ бояд хай барфам задеса бараката ту бояд наряд допуск бипурсӣ наряд допуск хай оша баъд мефаҳмонам ҳамҷо мастера мегӯй ки ҳамҷа ягон коммуникатсия ҳаста мегӯй турбаи газ турбаи канализатсия ҳамин чизо ҳаста хато бихо крутист ан ҳамин чизоро мепурсӣ хай дошта боша мега о надошта боша мега неста ё ки намедон мега ана траншея биё нигоҳ кунед ин ҳамҷада поближе подойди вақте ҳам хеле траншея мекани поближе подойди траншея мекани траншея мисол гӯям мега ки кабел ҳам хеле гузаштагиаст ту мегӯи як одама пеш ман равон кӯ ки вақте ки кабел и хел гузашт ана хел бояд бикана ана хел бикана ана хел бикана ана диде ина диде инаҷа кабела дидеса покажи покрупно ина бародар ира ку ина ҳа диде бародарҷон ана ира ана мехе бояд бикана мара покажи мне ана ҳамира траки ҳамира ки хеле кам кабели хе рафтаган ту бояд як рабочиро бигӯй ки ҳамин кора бика ҳамира ки кан ту уже ёфтӣ баъде ки ёфтӣ экскаватор хати ту айна инҷа усонша мегирӣ иси кӯвок меша баъди параша ҳамина мегӯй ки дуст хати бикунам барои ки кабел нозука турба меши хай экскаватор хати мекани меши инам ха ягон ҷои қииниш неста инам хеле бародар дига бо чиша бифаҳмоно ина барои чи лапотка хати барои ки нозуки бада лапотка хати осон айда ягон ҷоша маиб намекунӣ 100% мекани ина агар мисол бигирем ҳамин кабели хеле дурозишта рафтагиаст та ҳамин дурозишта меканӣ ихе ана оро мегӯ ихе бикан ана ихе ёфти ҳамун кабела баъд ҳамин хеле дурозиш хади айболош канда рафтан мегирам ин ҳам хеле бародар ягон ҷои қииниш неста касе мехоҳад экскаватор шина мараман номрои телефони ма 8921908 0748 ватсап дорам кадоме шидани права экскаваторшикӣ дар кора ҷои кори экскаваторшикӣ дар кора ном фамилията бинавис ҳамин номрода роика ва бинавис ки кадом шаҳри москваи питери самараи екатеринбурги тамом ман осиша кадом масъалаша ҳал мекунам ҷои корам ёрдамтон метавонам иншоалло права инам хеле бародар соли 2003 хати акам омаде Россия якум бор як 4 моҳ 5 моҳ кор кардем ҳамин лапотка агатон ҳамин чиз даёдум за ҳамин хе разнорабочий будем баъд акама гуфтам ака ҳамин чӣ дар кор мода ҳамин разнорабочий чира мо ёд мегирем акам гуфт мо ҳечра ёд намегирем мо пул кор мекунем мо $200 мегирем учход замин $200 буд 10 соти хош я моҳа маоши модам $200 замин мегирем соли 2003 баъд ман гуфтам ки не ака мо и Россия омадем бояд як чиза ягон касб айхид кунем ҳай гуфт чӣ гуфтани ман гуфтам ман экскаваторшик мешавам ман тракторист мешавам экскаватор не тракторист мешавам гуфтам ҳамин лапоткарам хе гирифтам ҳам хе парт гуфтам гуфтам давай ман бирафтам гуфт ки мегирад ки трактор мета
نه که خیلی نخدو بروزگی خدو با حرکت خودم یک اسکواتر شدم. این خیلی تکنیکای 150,000 به 100,000 سومانه را در یک طور مونده ده. این طور از اون کار کسی زندگی کود تماما دیگه خیلی میشود. تو پراوا را میگیری، پراوا فوندامنت همی کسب است. فوندامنت خونه چقدر بقوت باشه اونقدر بزرگه. برای اونقدر بگیرین قاعده شما است. باقی در پناه اولا باشین. همین ویدیو مرا کسی را مرا یوردن من رستن. همین مردگاری را نگی. همین ایمود در ادنکلاس نه پدری سکر. ایتی اگون چی نمیروه. این همین قدر. باقی در پناه اولا باشین لایک را فراموش نکنید.